ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо муғорибаи рӯбарӯ ва охирон суханҳои иштирокчиёни турнири UFC 299-ро омода кардем ва боварӣ дорем ки ин навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. инак дӯстон, шаби гузашта маросими вазнкашӣ ва муғорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC 299 баргузор гардид ва бояд гуфт ки ҳамаи ҷанговарон вазни даркориро карда тавонистанд. ҳозир бошад мо муғорибаи рӯбарӯ ва охирон суханҳои онҳоро пешкаши шумо мекунем. биёед якҷоя тамошо мекунем. That's an amazing fight, ladies and gentlemen. Jack Della Maddalena and Gilbert Burns. Michael Venom Page and Kevin Holland, ladies and gentlemen. The co-main event, ladies and gentlemen, 5 rounds in the lightweight division. Dustin Poirier and Benoit Saint-Denis. инак ма бо додталаб Марлон Читавера. Марлон, ин имконияти беҳтарин аст барои ту. гӯй ки ин чиз барои ту чӣ маъно дорад? ту як маротиба ин шахсро шикаст дода будӣ ва акнун ту бо ӯ барои унвон меҷангӣ. ман сахт миннатдорум. ман шодум ки дар ин ҷоюм ва коре мекунам ки мухлисони ман фахр кунанд. ман тайёрум. ман шуморо дӯст медорам. ташаккур ҷо. барор, паго во мехӯрем. Марлон Вера, хонумон ва ҷанобон. ман бо чемпион. шон, ту гуфтӣ ки мағлубият дар якум ҷанг тасодуфан буд. барои ту чӣ қадар муҳим аст ки на танҳо ӯро шикаст диҳӣ, а балки ту ӯро шикаст дода камарбанди худро ҳимоя кунӣ. Майами, шумо беҳтаринед. ки дар ин ҷо дидан мехоҳад ки чӣ гуна ман чӣ торо ба нокаут равон мекунам. ман туро дӯст медорам, ҷо Роган. барор ба ту. паго во мехӯрем. ташаккур. кафкӯбӣ ба чемпион, хонумон ва ҷанобон. дӯстон, турнир имшаб, яъне шаби 9 ба 10 март баргузор мегардад ва аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. ана муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 6:00 ба вақти Москва ва 8:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. ссилка бе пули пахшу мустақими ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метавонед. ссилкаи телеграм бошад дар описание ва дар якум комментария закрепидшуда. танҳо ба ҳамин ссилкаҳо дароед то ин ки фиреб нахӯред, чунки аз номи канали мо бисёр телеграм-каналҳо кушоданд ва онҳо аз они мо нестанд. дар ютуб канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.